Вот вы меня часто спрашиваете, умею ли я делать какую-нибудь таджикскую вкуснятину. Во! Во! Сочный, восточный, вкусный мальчишка. ҳазору мошукронат худованди бузург. Дар ҳаёт як проблемам боз ёд шуд. Ин духтарчаи майдам гӯштхӯриро ёд гирифтааст. ман пулот алим дорам. ман падари мафия. инро қабул кунед. ман падари мафия. Дам дас келет. Agar benim kostüm burukut aytachop nabosha, bahota dumemонum ayusif beru mekunum. Fahmidi? Bekiram. Severim inan dol kondur cigarim inan Это самбуса собойка. برادرها چی سود از منی های دسته روزه نه این دنیا نه آن دنیا با فرمانی من бародаро, ира медонед чия? Я почки ай фирмаи Арабис миёд меган. Ин метавона санг намаки гурдуҳои шуморо брезуна ва ҳамчунин воспалениша бигира. Бародаро ки приступ мехабанд гурдуҳошо метавонад ки табобатш куна. Марҳамат бародаро, кадме бихоҳа ки Арабис миёд почки ай шифофармо заказ куна, дар комментария дар омода плюс мона худи ҳозир мо маълумоти бештару хубтар дар личкаи шумо равон мекунем. Галай шумо Zanakjon smetana qaymoq. Zanakjon gul tovardim. Dai paket smetana qaymoq tovardim. Hamsoya gilit ay sari bumona. Bezor kadi xonati aytash poyonay. Guşu. Hoji çok adesta. Bakım jardım akay Mansur. Onlar amni ayot tobalarını kasanım pili kanında cama kampızdan girim. Bachi badi tajari dori. O bakım bandı tasermişim. Oli zangiri ku idi tane 4 ta jarniki dita bare khita jarniki dita bare yangara jarniki Khe ham khe ma khalim jam kesan ki zangirim bamara tukhum kaza nama pavra nama girim khasana mushese nama girim khasana voyala moy zangiri zanna giri membri voyala moy zangiri zamba giri membri Короче, нигоҳ кунед, аболо пул ҷудо мекунанд барои кофтану сохтани туннел. Шумо гӯед ки дар чанд пули рост мекунед. Ҳамин ки пул дасти ман омад ба барои атад метавон рост мекунед. Аз мо гирефт фақат $3 миллион расход мешавад. $1 миллион ҳаққи материал, $1 миллион ҳаққи усто ва $1 миллион фоидаи мо. Мо американсо дар $6 миллион рост мекунем. $2 миллион ҳаққи материал, $2 миллион барои усто ва $2 миллион дигар фоидаи худомо. Муаммо бошад дар $9 миллион рост мекунем. Шумо чӣ ҳисоб кардед ки $9 миллион шуд? Нигоҳ кунед. $3 миллион барои фоидаи мо. $3 миллион дигаш бошад барои фоидаи шумо. Ана $3 миллион мондагиша бошад барои ҳамин хитоиё метиҳем шумо росташ мекунад. Parker qana
Mano alo iravi aka. Devona shai. Lekin वजह ki irada bagaj turi kun daini turi kara. Dal bayo biravi. Ваҳ мадина да таво лавом сӯхтеса ай омадагим лавом дар гирифт. Ҳеҷ кор намекунам бача ки мақсад носа сигарета ягон таша кашидагӣ. Оба бугу ман хеле чизода вообще кордор нестам умуман даҳанам задагӣ нестам ай чизода. Ай чӣ бун? Намекунам. Лосайнам хеле гапома ягон чия намекунам. Акай хуши нос савги? Кадом носи носи чӣ? Қапида. Ин носи вай ба пушта. Ва модарам бумегум чишбай лавом сӯхт. Уша! салом ҷонам. ва алайкум салом. ай ҳамада паларкаи дӯстдошаит iPhone 17 Pro Max. ва раҳмат ҷоном. бестия шумо ин моҳсул надоштед ҳоят чӣ гирифте? дидам ки теда бисёр ба маъқула ҳамин чиз. рафтам гурдама фурӯхтам. ва раҳмат ҷоном. чӣ пурсим? ҳами шумо дар ҳақиқат мара дӯст медоред? Ами шумо асни сол то рафтаи сар гуфтам я насиҳат мекунем. Ами да агар то бичарем ё да адиро зиндаги кунем. 920 да агар то начарем бачам. хатона ҳайфам накунем. Чӣ бабоби? ин одамизод дами агарода мебинад таку мехапани мепурса ки ту гишнаи сери мегирад долуд мекунад. Чӣ мешавад? хеле чӣ мешавад? Долкадан муна грижа дис шиде. Я магазин мра. Спасибо за просмотр и дальше батуджики мегем подписаться к Занжиру Кабуджи канал Чилика Бардора. 360 волта райдер ванилин подарка да дуруни торта басои бузбала баробари гӯш кардани раб наҷм бакала адреналин дамази сарам баробари задани бит